Дӯстони азиз, инак ин бачаҳо аз мактаби ҳашт мехоҳанд челлендж ходокхӯрӣ гузаронанд. Инак мо дар ЦУМ, маркази савдои Тоҷикистон ҳузур дорем. Ходокхӯрӣ, бале, касе якум 50 сомон, дуюм 20 сомон, сеюм 10 сомон ва касе якум ҷо мегирад, як корт аз Кидли Ленд туҳфа мегирад. Як рӯзи дароз медоранд ба ҳазур бозӣ карда рӯзашонро хуш мегузаронанд. Бале, фаҳмидем? Розием? Рафтем. Бозӣ мегузарондесем, сета ходок мо додам. Инак мо, дӯстони азиз, дар ака донер, дар пеши, дар назди маркази савдои Тоҷикистон ҳузур дорад. Инак и бачаҳо мегӯянд, ҳамҷа ходоки бомаза, моро ҳамҷа кашидан оварам. Бомаза? Бале, сета ходок ака барои челлендж. Инак ҳозир тайёр мекунам ва бозиро шурӯъ мекунем. Дӯстони азиз, дарун моро даъват доранд, дар дарун бозиро мегузаронем. Хеле хурдакаку, вале хеле гӯем хулае. Омада худо хахри иррас даст мераҳем. Бишинем, баъзо сумкотона давҷа мондан гирем. Сумкотона иҷа монем. Мегӯянд ки ясайска ё дутага, ки бачаҳо гуфтанд, ки хай биё ятага, аз гӯшон набиё мешавад, вале дусаска мешидааст, метонем биёем. Чапа тайёр, баъд аз даст ишкаму доира задестам. Дӯстони азиз, бо як нафари дигар талабгор омадан, мо қабул кардем. Ин касам аз мактаби ҳашт, номад Давлатёр, мактаби ҳашт, номи ту? Имрон Муҳаммад Абубакр аз мактаби ҳашт, чор нафар мактаб. Ҳозир мебинем, чӣ хел мактаб дар хурдан чӣ хел ҳастанд ва ино муваффақият. Ҳозир шурӯъ мекунем, ходоко тайёр шавад. Худо дуй мекунӣ? Охай ҳуй кун. Барои ки ҳана, дӯстони азиз, бо барои бачаҳо об мегирем, ки яке гуфта намешавад, ташна мемонам. Ина ҳана, дӯстони азиз, шурӯъ мекунем. Гуфтем, касе мақоми аввал мегирад, бачаҳо аз мактаби ҳашт ход оли шурӯъ намекунем, оли безартина холи. Бачаҳо аз мактаби ҳашт, мактабхоно, мақоми аввал 50 сомон ва корт аз Кидли Ленд. Як рӯзи дароз метавонанд рӯзашонро хуш гузаронанд дар анами рӯпару бинои Муниса ва 50 сомони дигар барои мақоми аввал. Мақоми дуюм, мақоми дуюм 20 сомон, мақоми сеюм 10 сомон, мақоми чорум ходок ош шавад. Шумо тайёрем? Як, ду, се, рафт. Инак, офарин, саросима нашуда, тез тез хӯред. Муҳаммадҷон ба нигоҳ кунед, ки ҷои дер кардесай, саросимаи маҷлис рафтесай. Ин касам хеле бақувват хӯрдесам, вале нав 10%-ро хӯрдан. Ана ин спортсмен, спортсмен 50% ходокш монда, молодец. Инак мубориза барои 50 сомон ва корди Кидли Ленд рафта истодааст. Саросимаи бад нашавем, ба ҳазур хӯрдан гирем. Ина салфетка, ина обҳо. Офарин. Дӯстони азиз, мо дар маркази савдои Тоҷикистон ҳузур дорем. Рӯ парои мо бинои Муниса ва Мулиё. О, о, ба тамом, ту уже якум баро, саросимаи бад наша. Ино мондагиан ҳозир ҷои якуми мо. Номи чия? Давлатёр. Уже тамом кардан. Ҳозир ба ҳазур мехӯранд, ки тамом кунанд, аз даҳанашон хурд мекунанд ва баъдан маълум шуд, ки мақоми аввали моро Давлатёр аз мактаби ҳашт гирифта истодааст. Ва ҳозир мубориза барои ҷои дуюм. Давлатёр чанд солае? Синфи чанд? Синфи чор. Хай, синфи чор боша, биёем ихел мекунем. Аз номи Кидли Ленд якум, дуюм, дуюм даам як корт метиҳем. Мешавад? Шумо чӣ мегӯем, бачаҳо? Дуюм дам кортие мешавад? Майли. Оҳ, оҳ. Имрон, Имрон мақоми дуюми моро гирифта истода. Бу худа ҷои айб изор нест, ба ҳазор салфетка, об, марҳамат. Имрон. Имрон ва Муҳаммад хеле ки тамом кардан, тамом кардӣ? Ҳозир ака касе қурт кунад теста. Мазаи худо, мазаи худо. Ҳоли охирра мепурсем ака, ҳозир даи сарасимагӣ. Бамаза, офарин. Худокун, дӯстони азиз, бомаза будастанд дар Ака Донер, дар Ака Донер рӯ парои Мулиён, дӯстони азиз. Офарин. Имрон, офарин. Мақоми дуюми моро Имрон гирифтанд ва мақоми сеюми моро Муҳаммадҷон ва мақоми чоруми моро номи че? Абубакр. Инак, дӯстони азиз, ғолиби моро дидед. Давлатёр мақоми аввали моро гирифтан, барои ҳамон қадар мо як корт Кидленд медиҳем, марҳамат. Ва чӣ гуфта будем? 50 сомони дигар маблағ. Як, ду, се, чор, панҷ. Марҳамат. Ба шумо муваффақият ва сарбаландӣ. Розиед? Офарин. Ва мақоми дуюми моро гуфтем, як корт медиҳему ва 20 сомон маблағ. Ва як рӯзи дигар метавонанд рӯзи дароз дар Кидли Ленд вақташонро хуш гузаронанд. Ном чӣ буд? Имронҷон, ба ту муваффақият ва сарбаландӣ. Розия бозӣ, офарин. Ва Муҳаммадҷон, ба шумо ҳак, ба шумо ноумед намекунем, 10 сомон. Худо ба шумо хуш шавад. Худо чӣ буд? Тоҷикистон, офарин. Тоҷикистон. Давай, сурат гирифтани. Ё, сурат гирифт.